ҳар як хунукназарӣ ба меъёру талаботҳои қонун оқибатеро ба бор меорад ки интизор нестем. Таваҷҷӯҳи бинандаро ба мавзӯе ҷалб сохтанем ки идомаи он метавонист ба ҳодисаи нохуш анҷомад. Масъулини шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилии шӯъбаи 2 вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара ҳангоми хизматбарӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Сурх ноболиғи 12-соларо пушти чамбари сабукрави Опел боздошт намуданд. Тӯйчибой Тоҷибоев хонандаи Синфи 6 мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 29 ҷамоати деҳоти Сурхи Исфара нақлиёти ба модараш шоиста зиёе ва таъаллуқ доштаро идора менамуд. Ки ба шумо омӯзин идора карда бошед? Ман дар тарбияи бобоям будам ки дида аз мошини ҳай мекарданд. Ман дида ёд гирифтам. Шуморо ягон кас ҳамроҳӣ мекард вақте ки милисиё шуморо боздошт кард? Не. Худатон тоқа будед? Ҳа. Чӣ гуна як навраси барои идора намудани нақлиёт ҷисману рӯҳан нотайёр, новобаста аз оне ки рафтори ӯ пеш аз ҳама ба худаш ва ҳамчунин ба атрофиён хатарнок буд, тавонист хоҳиши кӯдаконаашро иҷро намояд. Ман ба аёдати хуштомадам рафта будам. Фарзандам аз мех вай гирифта, калита гирифта ба хоҳиши худаш аз фурсати намудани мо истифода бурда бировардааст. То лаҳзае ки шахси дастурдиҳанда ё ба истилоҳ инструктор тарзи идораи нақлиётро нишон надиҳад, худ аз худ қобилияти ронандагӣ пайдо намешавад. Нишондоди модар ва иштирокчии ҳодиса аз баҳонаи худсафедкунӣ беш нест. Дар низомномаи қоидаҳои ҳаракати роҳ синну сол барои ронандагӣ 18-солагӣ муқаррар шудааст ва ин ҳуқуқ ба шахсе дода мешавад ки таълимоти махсусеро гузашта шаҳодатномаи ҳуқуқи ронандагӣ ба даст меорад. Дар асоси далели ошкор гардида нисбати модар ва фарзанди ноболиғаш барои вайрон намудани талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ бо моддаи 336 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, яъне аз тарафи шахсе ки ҳуқуқи ронандагӣ надорад, идора кардани воситаи нақлиёт ва ё ба шахси ҳуқуқи ронандагӣ надошта барои идоракунӣ додани воситаи нақлиёт протоколи маъмурӣ тартиб дода шудааст. Ҳамчунин дар ин ҳолат риоя нагаштани меъёрҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд дида мешавад.